ба раҳмат мекунем. Ҳеҷ кие сараш ба ин хеле кор нағалтад. муаззама сулаймонова баъди раҳо шудани писараш аз асорати одамрабоён эҳсоси онро дорад ки фарзандаш дубора таваллуд шудааст. ва гуфт навие мезанам курча қатӣ. азимҷон узоқов субҳи 6 декабр вақте ки ба дарс мерафт дар роҳ як нафари ношинос савори мошини тико номашро гирифта мегӯяд ки дӯсти падараш аст ва ӯро ба мактаб мерасонад. майл гуфтам шитам. баъд ҳамон тарафи самара буд ҷои ҳодиса гуфт ки корча бировард. гуфт қатӣ ман мери навошам анҷода корча қатӣ мезанам. гуфт майл гуфтам мерам лекин корчата ба ҷо гуфтам. пешам ҳамон дом рафтем корчаша гирифт дар мошин бомонд 3 этаж баромадем. ба нақли азимҷон дар он хонадастони ӯро бастанд ва ба падараш занг заданд. телефонро ба азимҷон доданд то аз падараш хоҳиш кунад ки ҳар чӣ ки онҳо мехоҳанд оварда диҳад. якум гуфтанд то соати 6 агар пула наёвард айгушод сар карда мебурем. гуфтам вақте ман отам гап зада истодам ягон лишни гап назам айгушом қапида корчаям монд гушом. майл гуфтам ман ҳама гапое ки додам гуфтам. баъди шунидани ин суханҳо падари азимҷон шӯҳрат узоқов ба гимназияи президентии шаҳри турсунзода ки фарзандаш дар он ҷо таҳсил мекунад меравад ва аз директори гимназия мепурсад ки писараш имрӯз ба дарс омада буд. ба кабинети ман ворид шуд ва як ҳолати ташвишовар дошт ва чашмонаш тамоман як ҳолате буд ки ман ҳеҷ вақт ин шахсро хел надида будам. ман солҳои дароз мешиносам шӯҳрат узоқовро ва назди ман ворид шуд бо ташвиш пурсид ки маълима азимҷон кани азимҷон куҷост. ман гуфтам шӯҳратҷон азимҷон имрӯз дарс наомадааст. вақте ки гуфт ки ба ивози фарзандам пули калон пурсида шудан ё ки бурида карда фарзандата қабул мекунӣ, дигар ман ягон чӣ гуфтаям натонистам. рости гап ба ҳаминро гуфтам ки шумо хабар додед мақомотои қудратӣ хабар додед? гуфт ки не ҳоли хабар надодам. ман ҳамон лаҳза телефонома гирифтам. ман ки рақамҳои телефони сардори мақомоти корҳои дохили дар шаҳри турсунзода ҳамкории зич дорем, телефонашона ҳама медонад. занг задан ва якасам гирифтан занг задан. якбора ду кас мо занг задем гуфтем ки ако хабар метем. муаззама сулаймонова модари азимҷонро то бегоҳ аз ин ҳодиса хабардор намекунанд. ман гуфтам ягон мошин задагӣ бошад ин барниса ба мо нагуфтанд. ман ҳамина фақат фикр кардам. баъд ман мерам реаниматсия. ин кати мо реаниматсия рафтем. ҳамун реаниматсия ба дод гуфта рафтам. якта тико омад бо ман ҳамун ба свор шудам. ҳамин хел гап задам. ман гуфт майлаш мебарам 4 сунтиет мебарам майлаш гуфтам. баъд мана ба кас бурдан расо ман унҷа ба гира кардам. шавҳарам яке телефон кунам гирифтан. баъд ва кас ба дод гуфта гап задам ки шумо гӯед тоғиша мурда мондаги меем гап занед. ман мефаҳмам ҳамаша гап занед фақат ман ба ки чӣ шуда. муаззама вақте аз ин кор огоҳ мешавад бо одамрабоён дар тамос мешавад ва ба ҷои гуфтаи онҳо худро ҳозир мекунад. ҳамин кабини завод ба ман гуфтам ки ҳамун ягон ҷояш бошад ҳамун якум. ҳамин хеле фикр кардам гапи воя ба бовар карда. расо истодам соат 11 шуд. 11 шуд телефон мекунам гирифта аз шаҳри нав гузаштагӣ бачатон омасосра расо истодам. ман гуфтам тез омаданаш дар кор буд ку ман гуфтам дурун ба якум гуфтам. баъд ин хеле гуфтан ҳеҷ ка нест. ман онҷа буд то соати 11 яшидам. баъд бо телефон кунам не унҷа наравед чи остановкаи завод ба биёриед гуфтан. ман унҷа рафтам. унҷа бо 1 соат истодам телефон мекунам куштагӣ мадам тамом аку ино. вақте ки кормандони мақомот ба ҷои нигоҳдоштаи азимҷон мераванд ва дарро мекӯбанд, марди ҳамроҳаш буда ӯро дар даруни тоқ пинҳон мекунад. корҳои дохили омадам милиса омадам дар ин тапчан ёфтам оя ва гуфт навие мезанам курча қатӣ. вақте ки дасташа бардошт ва кадам бачае ки мада куштани буд дасташа бардошт ман дара гурехтам ба успед кардам. як лаҳза ба успед кардам. як аз он милисаҳо почимаи кашиданд мада ёрдам доданд. вай худаша кушт курча қатӣ зад худаша. феълан азимҷон сиҳату саломат дар назди пайвандонаш қарор дорад ва мегӯяд баъди табобати кӯтоҳи равонӣ ба таҳсил бармегардад.
بود